ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки созасте хуб асте. Худора шукр, мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, иҷа чандта подписчико навистанд ки мақсад оштуна ай аввал навор карда нишон битие. Ма хостем ки барои шумо мақсад ма худам чихе ош тайёр мекунам, навор кунам. хай ҳастанд одамое ки бо ваё машааллоҳан хубтару беҳтар мекунанд. рости аку шумо да дарди дил кунам, дӯстои ба дил наздику ба чашм дурима, ҳамаи шуморо дӯст медорам. аллоҳ ай ҳамаи шумо розӣ боша. ҳазор раҳмат ки наворои мара мисол тамошо мекунед, лайк мемонед, комент мемонед. шавҳарам рости ошхиракай ами ҳичиш нагӯй, як рӯз пас мега ки ош кун. ҳами оша номи оша бигирем, агар худаму фарзандам ҳами моҳои сармон рост мехеза. уже гизала шидем ай ҳами ошхидира. баъд неким ош мекунам. шавҳарам мега ки дӯстони азиз, хай шавҳарам ош кун мега, ман гапша да замина монда мехезам, ош мекунам ба сад орзу ҳавасо. ман як кор карданишам ки ай таҳти дил мекунам да, ҳақиқат хидмат таъриф кунам. баъд оша мехӯра, баъд мега ки ҷура ҳеҷ ошкиниро ёд нагирифтӣ, яъне ош ки бугум шалла мекунӣ. ва рости қаҳрм карду ба гуфтам ки амахе гуфт ки ҳо, гуфтам шид тамом ҷура. И аввалину охирон ошкинии ма дига ошкиниро бас кардам. аку шумо ош мекунед, ман мебинам. ба хандида гуфт ки не ҷура, кардаам биги ёд мегирӣ. инам хеле кардестам, ҳеҷ не ки ёд бигирам. хай дӯстони азиз, ҳами шумо машаалло бигед. ҳами оши кардагии мара машаалло бигед. манам хеле дӯстони азиз, хай шуморо як дарди дил кардем. хай дӯстони азиз, иҷа аку чӣ хеле ки дидесте, ман ҳами дар ҳами кухня медавам, усу медавам. ису хайрат ки мисол хонаи заминӣ нест, кухняи ҳамаи чизаш дар дурунаш. чи агар ҳавлӣ мебуд, ба фикрам ки ман ӯ лави ҳавлӣ медавидам, ин лави ҳавлӣ медавидам, чӣ хеле мекардам намедонистам. ва хай намиҷа чи аялав ош кардестам, аялав хамир кардестам, аялав нонпазӣ. бо хоҳарам чи доштеме ҷирғот. хоҳарам мехела ай ҳами ҷирғот як пирог накардӣ. дига бо ба ӯ шастам хестам, як пироги дига кардам. чи оша бринҷа пирсидагӣ будан. ина хоҳари ҷон, бринҷа сурат гирифтам, партофтам. дар Тоҷикистон и бринҷи афғонӣ меган, дар иҷа бринҷи чи ҳиндиски. чи инами хеле коре карда ки ови савзима ҳами ови ошма рехтаму чи хамир кардам. то ӯ ҷӯш омадана хамирма шидаму баъд амита бринҷма дохтам. то ови бринҷам кам шидана, сразу якта пирог пухтам. хай аку пирогам хеле, агар вақте ки қолаб майда боша, ҳамун пироги хеле падём метия, баланд мешава. мада шарт муҳим нест баланд будан, пас буданаш, ами маззаш хушрӯ боша ки бихӯриш, ҳамош мада басай. хай кори карда ки чи пирогка дар қолаб нева дар листи духовка дохтам. хай пирогам хушрӯ омада, худам таъриф кунам. пирогам хушрӯ омад, то бринҷа овш хоқ шидана, намехе даррави карда як пирог пухтам. аммо ҷирғоте ки аку бигем дар хона буд, ай ҳамон гирифтам, амхе пирог кардам. баъд дӯстони азиз, хамири чима нонма бигем, хамири килчама, ҳамун ҷирғоте ки гуфтестам, ай ҳамон як косаи дига ма дар ҳамон хамири килчам дохтам.
агар форату мисол аму хонатонда агар боша шираи ҷирғотай будозӣ, агар набоша ҳамун рӯғанам будозӣ, ҳамун нон ба мазза мешава. Ман ба фикрам ки чанд бор гуфтагим мо ҳами картишка бирён мекунем, аму мақсад рӯғане ки картишка бирён карагем амура мо намепартовем. Ҳамхе хамири нон монда мисол медозем. Бахай аму ҷирғот ки будак ман аму ҷирғота дохтам. Ширам ба мазза мекуна килчара. Ширам накунем, ҷирғотам накунем, рӯғанам ба маззаш мекуна. Чи ба и хамире ки ман кардам ко ай ҳаме хамири кардагӣ ман мешава ки орзиқи расидагӣ чӣ хеле ба баракатай ко. Мисол мешава ки ҳамун орзиқи расидагирам ай ҳаме хамир бикунӣ. Хай орзиқи бирёна ки норасидаро бо хамириш камтар дигар хелакай. Нем хали дӯстони азиз, ай сар то бегара ман чӣ кор кардам намеҷа шумода навор кардам. Хай ака чӣ хеле ки дида имҷа пирог ман дар духовка дохтам, оби бринҷим қоқ шид. Баам хе дар рави карда чиш кардам, дамаш партофтам. خیال میکنیم که اگر همه آدمی زاد چی کاری کردنی شد همیخه ای تحت دل همون کار کنه انشالله که کارش شروع میشوه. بعد فقط بسم الله را فراموش نکنیم. منم خیلی خواهر جان سخن شما را در زمین نموندم، برای شما آش کردم. اگر قریب میبوده نزدیک میبوده خانه می اومدی آش میخورده. ба ма дар ҳамун деги ошум чи яду брида гӯшти мурғам дохтам. бачаи майдаки ма гӯшти гова нағз намебинад. чизе кунам ман гӯшти гов надоз, гӯшти мурғ бидоз мега. ҳаракат мекунам ки барои ҳамун бачамам хай фарзанд ҳама ширинай, бо мисол гапи фарзандам бигирӣ, фарзандам приятна мешава. барои фарзандам бо яду брида гӯшти чиям мурғам дохтам. хай чӣ хеле ки дида дар иҷа хоҳари ма амхе чи кулчаҳоро рост карду. хай ба ма пухтам шу. намхе кулчаҳоро пухтам. вақте ки чи хамира чӣ медозӣ, ҷирғот медозӣ, маззаш камтари хеле тиршмазза меояд. хай ман худам нағз мебинам чизи тирш хеле хамири бад хамир тирш боша нағз мебинам. кулчаҳом ба мазза омадагӣ буд таъриф кунам. анам хеле инак чӣ хеле ки дида ба оши ма тайёр шидина. ошум тайёр шид. ростӣ ман нағз мебинам ки ош савзиш ҳамихе зинда боша. хеле шикастагӣ набошада, ҳамихе зинда боша. ами чӣ хеле гуфтам бачаи майдаким оши серсавзира нағз намебина. дига ки мо ош кунем агар баъд хона будагиҳо ҳама бринча мехӯрава, ба ҳамин ман фақат савзӣ мехӯрам. ами мебинам ки иш дар пешаш савзира туб мекуна, уш дар пешаш савзира туб мекуна. ба ман бисмилла гуфта мехӯрамаш. нам хеле дӯстони азиз, хай чӣ хеле ки дида ман иҷа ошум тайёр шид, оша кашидам. баъд иҷа як чой дам кардам. чой ба лимону ба набот. баъд шиштему, баъд бисмиллаҳ гуфтем, хӯрдем. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати аллоҳ ки то ахири навор бо мо будед. лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. иншоалло ки барои шумо бо наворҳои хушрӯ карда мемонам.